барои сафед кардани дандон ё барои табобат кардани хунукиҳои дандон ё дандонҳои каҷро рост кардан ва ё барои кандани дандон ба рақамҳои рӯи экран муроҷиат намоед. духтури дандон дар Федератсияи Россия шаҳри Москва бо нархи арзон ва таҷрибаи баланд. дар бораи парвозон маълумот ҳамияе ки ягон қарор биромадагӣ нест. орд ва руған чаро қимат ва худо розӣ боша рӯзҳои наздик мо ҳам сафар мекунем ба Федератсияи Россия. ассалому алайкум ба ҳама тамошобинони барномаҳои канали Юристиҷей. Тамошобинони азиз, мо чандин ахборотҳои нав дастрас кардем ки ба шумо пешниҳод мекунем ва дар давоми видео саволое ки дар комментария роӣ кардагиен ҷавоб мегардонем. Ва касе ки ба саволаш агар ҷавоб нагирифта боша, дар экран номи инстаграми ма ҳастае. Метавонед ки дар инстаграм саволотона роӣ кунед ва мо ҷавоб мегардонем. Аввалин ахбороти мо оиди тартиби нави гирифтани патент дар Федератсияи Россия барои шаҳрвандои ҷумҳурии Тоҷикистон. Федератсияи Россия муҳоҷирони Русия шарҳ дод ки пас аз тағйирот чӣ гуна бояд барои кор дар Москав патент ба даст оваранд. Федератсияи Россия муҳоҷирони Русия қоидаҳои нави пешниҳоди ҳуҷҷатҳо барои гирифтани патентро мушаххас кард. Хабар медиҳад маркази матбуоти ин раёсат. Президенти Федератсияи Россия муҳоҷирони Русия ва инчунин қайд намуданд барои дарёфти патент шаҳрвандони хориҷие ки дар шаҳр ва вилояти Москав умр ба сар мебаранд тағйироти хурдеро мутаъмин карда мешавад. ҳамин тариқ аз 1 ноябри соли 2021 пешниҳоди ҳуҷҷатҳо барои ба даст овардани патент танҳо дар маркази муҳоҷиратӣ дар Сахарова дар суроғаи шоссе километри 64 ба роҳ монда мешавад. яъне ки мо дар видеои гузаштамон қайд карда будем ки аз инҷа пас муҳоҷирон метавонанд аз Сахарова патент дастрас кунанд ва дар ин видеоро ҳам ба монанди ҳаму мегему тарзи ҳуҷҷатгузориҳоша камтар дигар кардагиянд. дар 64 километри Москав ҷойгир шудагия, ҷое ки муҳоҷиро бояд рафта патенти худшона пешниҳод кунанд. ва чунин дар ин тағйирот ва иловаҳо оиди дастрас намудани патент Президенти Федератсияи Россия гуфт ки бе убур кардани марз шаҳрвандои хориҷӣ метавонанд ки патенти худшона проделит кунанд. яъне ки пештар регистратсия доштен сарҳад убур мекардем, бо аз сари нав ворид мешидем. айни ҳол регистратсия ва патент бе убур кардани марз иҷоза дода шудагие. ва инчунин қайд карданд ки маркази дуюми муҳоҷират ки дар Красноярски вилояти Москав дар суроғаи шоссе дар 69 километр роҳи ҳалқаи Москав наздикии маркази тиҷоратии Гринвуд воқеъ аст баста мешавад. яъне ки пештар дар ҷое ки муҳоҷиро ҳуҷҷат месупориданд дар Красноярски вилояти Москав ана ҳамон ҷо баста мешавад ва муҳоҷиро баъди 1 ноябр дар уҷа патент гирифта наметавонанд. ахбороти дигар оиди пешниҳоди Вазорати меҳнати Федератсияи Россия квотаи муҳоҷирони меҳнатӣ кам карда мешавад. мақомоти Русия тасмим дорад шумораи муҳоҷирони меҳнатии ҷалбшударо дар қиёс ба соли 2019 пеш аз пандемия 14% кам кунад. мақомоти Русия пешниҳод намудааст ки теъдоди коргарони хориҷӣ ки бар асоси раводид меоянд коҳиш дода шавад. иттилоъ додааст дафтари матбуоти Вазорати меҳнат ва ҳифзи иҷтимоӣ Федератсияи Россия. Вазорати меҳнат пешниҳод кард ки квота барои ҷалби коргарони хориҷӣ ки бар асоси раводид ба Русия меоянд дар соли 2022 дар доираи 124 000 муқаррар карда шавад. омадааст дар изҳороти Вазорати Федератсияи Россия, яъне шаҳрвандое ки квота падават мекарданд. мисол барои гирифтани шаҳрвандӣ ё РВП дар соли 2022 барои 124 000 нафар шаҳрванди тоҷик ҳамин чиз пешниҳод карда мешавад. мегзарем ба қисми хондани комментарияҳо ва як чизи дигар хотиррасон мекунам ки конкурси мо то ҳол буд шидагӣ нестае ва касое ки мехоҳанд ай конкурси мо билет харидорӣ кунанд нархи як билет ҳамагӣ 300 рубла дар бар мегирад ва касе ки 5 та билет мехара айноми ма 2 билети дига падарка приз 5 та телефон ва як мошин мебошад. барои харидорӣ кардани билет рақамҳои WhatsApp да менависонед ва да шумо коди картара рӯй мекунанд. мегзарем ба қисми хондани комментарияҳо. Карол бизнес нависонда: салом алейкум акай Сорбон, як бародар аз занаш ҷудо шудагия, фарзанд надора, аммо занаш ҳама чизи чораи хонаи шавҳарша бурда. хонашон бо барои бекор кардани акди никоҳ зан розӣ нест, аммо писар розие ки ҷудо шавад то ин ки ай ҳами занак халос шавад. суд то ҳол акди никоҳро бекор накард, муҳлат додаишон чикор кунанд? дар ҳолате ки акди никоҳа бекор карданӣ мешаванд, албатта ки суд яку якбора ҳалнома намебарора барои ҷудо кардани зану шавҳара
ЗАГСшона. аввалан ки муроҷиат мекунанд муҳлат метиҳад. муҳлат барои оштишавӣ меган аз 3 то 6 моҳа дар бар мегирад ва пас аз буд чидани ҳамин муҳлат баъдан суд метавонад ки ҳалнома birora ҷудошон кунад. Тамом. Луис нависонда: Сорбон брат, ма 2 октябрда омадам. Чанд вақт дорам ки документома ФМС супорам барои патент раҳмат пешакӣ. Дар ҳоле ки шумо вориди Федератсияи Россия мешавед ва мехоҳед ки якбора кору фаъолията сар кунед, шумо бояд дарҳол баъди регистратсия кардантон документотона барои гирифтани патент биспоред. Расулов нависонда: бародар, одамое ки 1 сол хизмат мекунанд, чанд сум шаҳрнома меспорад хизмат нарай. 25200 сомон барои ҳама як хелай сум. Хизмати алтернативӣ 25200 сомона дар бар мегирад. Блек нависонда: ака нашоти регистратсияи 2019 гап зад намекунанд, падилит барои чӣ боша? Яке аз сабабҳош ҳама дар шумо мегум бародар. регистратсия ё ки патент бояд 1 моҳ пеш аз буд шидани шумо биред ба ФМС огоҳ кунед ва муроҷиат кунед ки 1 моҳ пас ҳуҷҷати мо буд мешава, ҳамура проделит кунед. Бисёри нафарҳо пас аз буд шиданшон мераванд муроҷиат мекунанд, ба ҳамин хотир ма фикр мекунам ки ба коршон буд намешава. Ҷалилов нависонда: якай сорбон барои чӣ орд ва руған чаро қимат, ай чӣ сабаб бошад? Ба хотире ки ҷумҳурии Тоҷикистон 100% таъмин карда наметавонад ҳамаи шаҳрвандоро аз орд. яъне ки 60% аҳолии ҷумҳурии Тоҷикистон метавонанд ки аз маҳсулоти дохилии худшон истифода баранд ва аз сабабе ки 40% дигаш аз берун ворид мекунанд, ба ҳамин хотир ин нархҳо вобаста аз давлатҳои дигаре, ба ҳамин хотир нархи орд қимат мешавад. Соро нависонда: дар WhatsApp-тон дига кас ҷавоб метад, ҷавоб тен WhatsApp-тонда. мутаассифона рақамҳои WhatsApp-е ки ма дар экран мондагиам, вай барои бозие, барои саволои шуморо ҷавоб додан нест ва касе ки агар мехоҳад шахсан бо ма ҳамсӯҳбат кунад, номи Instagram дар экран аст, бидрои Instagram дар нависонед суҳбат мекунед. Сироҷиддин Раҳматзода нависонда: салом акай Сорбон, дар Россия чӣ қарор бироварданд? Ба ҷои патент паспорт медодед, дар ҳамин бора як маълумот медодед. Раҳмат. ягон ахборот, ягон хабар, ягон қарор нест дар ин бора. дар бораи патент танҳо гуфтем ки дар Омск қимат мешава патент ва супоридани патенти Москав Ҷош Сахарова мешавад. Тамом. ягон қарори дигар нест. Самир нависонда: акай Сорбон, раҳмат, хабарҳои навтона аз ҳама хабарҳотон бо хабар мешавем. ҳазор раҳмати калон шумо дам ки моро тамошо мекунед ва моро бовар мекунед, хабарҳои моро интизор мешавед ва моро кӯшиш мекунем аввалин шида ба шумо видео кунем, навор кунем, ҳама чиро бифаҳмонем ва худо розӣ боша рӯзҳои наздик моро сафар мекунем ба Федератсияи Россия. фикр мекунам ки боз дар уҷа мақсад метавонем ки бисёри мушкилиҳои шуморо огоҳ бошем ва роҳи ҳалша биёвем аз қонунҳои уҷа. дар ҳоле ки дар дохили Россия бошӣ боз хубтар огоҳ мешавед. хулоси гап ки рӯзҳои наздик морам ба Федератсияи Россия сафар мекунем. худо розӣ боша. ҳоҷизода нависонда: ака ҳамин раисоб ба маҳкам мешава ё ки не? илтимос як видео дар бораи раисоб кун. видео кардаги малакаи бародар маҳкам намешава, ягон қарор нест аёли. ҳайдарова Гузал нависонда: салом ака, Беларус хати Москва рафтагиҳо чӣ хел ватанда мебиёнд, депорт мекунанд ми? дар ҳоле ки шумо ба Беларусия вориди Россия шидагин ва документҳои шумо 100% боша, агар депортон намекунанд. агар ки ғайриқонунӣ дохил шида бошед, депортон мекунанд ва ҳам метавонанд ки боз ҷаримаи калонтон кунанд бар замин депорт кардан. Каримов Ҷурахон нависонда: ака, дар Тоҷикистон задани плёнка дар мошин мумкин на? илтимос ҷавоб ден. агар танировкаро дар назар дошта бошем, мераи нархи давлатиша меспорӣ. солҳои айда 2005 поён 3900 сомонай ва солҳои айда 2006 сар мекардаги аллакай нархаш қиматай 4900 сомона дар бар мегирад. ва агар напавал дар назар дошта бошем, мумкин нест бародар. Сомон Усмон нависонда: дар бораи парвозҳо маълумот дода метавонед? дар бораи парвозҳо маълумот ҳамие ки ягон қарор биромадагӣ нест, парвозҳо қад намешаванд ва моҳи ноябр декабр аллакай чиптаҳош дар фурӯш ҳастанд, ҳамаи Россия ба Тоҷикистон ва ҳамаи Тоҷикистон ба Федератсияи Россия. як каси дигар нависонда: Сорбон, ассалому алайкум, амнистия барои халқи ҷумҳурии Тоҷикистон Россия авф кард, инро кай қарораш мебурад? запрети мо ҳоло ҳуй нашуда, 4 сол шуд. қарор аллакай ба имзо расидагие ва зиёда аз 100 нафар шаҳрвандаи ҷумҳурии Тоҷикистон Россия авф кардагие ва ман фикр мекунам ки дар тӯли як рӯз ё ки як ҳафта дар рӯйхат ҳамаро дохил намекунанд. оҳиста оҳиста мумкин як моҳ ё 2 моҳда зиёда аз 100 000 нафар шаҳрвандаи тоҷик дар ҳамин авф ворид шаванд. ва ногуфта намона шахсиятҳое ки бо тариқи судӣ аз Федератсияи Россия депорт шидагиянд, бо тариқи ҳалномаи суд, ӯ шахсиятҳо авф карда намешаванд.
вип ҳамадонӣ нависонда: салом акай Зорбон, аз ҳафтаи дигар карантин шавад. Биноҳои сохтмонӣ ҳам тамдид карда мешаванд. Дар дохили шаҳри Москав тамоми ҷоҳо баста карда мешаванд тӯли 10 рӯз ба хотире ки корҳои санитарӣ ва корҳои дезинфексионӣ гузаронида мешавад. бародарони азиз, барномаро ҷамъбаст мекунем ба ҳамин ва агар ягон саволи дигар ба миён омад метавонед ки дар комментария саволотона бинависонед. то барномаҳои дигар худованд ҳамаи мо ва шуморо нигаҳбон бошад.